салому дуруд бинандагони азиз, рӯз ба хайр бошад. дӯстони азиз, як эълони муҳим аст, боз ба саҳми шумо мерасонам. ҷои кор аст дар дохили ватани азизамон, дар анами хиди ватан Тоҷикистонда бародаро, дар шаҳри Душанбе. ҷои кори хубай, маошиш аҷоиботай бародаро. сехи мебелай. Касе ки дар сехи мебел кор кардагӣ боша медона аппаратҳо ҳама замонавиян, кнопчни. ду пар аппаратае ки ягон аппарат танқисӣ намекашед, ҳамаш 100%, маошам хубай бародаро. баъд бисёре чиза эълон мекунем, мепурсанд ки гаранти бутӣ. охи бародаро, ман ҳози гаранти наметам ки ҳамин рӯз зиндаям, пага ҳастам ё нестам. баъди ҳамин навор ман ҳастам ё нестам, ҳамишта ман гаранти наметавам. шумо мардаки бирен дастона дар дастшон монен, маслиҳаттона бикунен. охи ман ойлӣ кишта гарантитон метавам ки чизе ки шумо шартнома мекунен, ҳамон чиза мегирен, ба он шарте ки худтон агар айёдаи кор биброен. ман кор да гаранти метавам, не ки шумо да гаранти наметавам ки шумо ба ҳамун лавзтон, ба ҳамун договори кагитон местен ё наместен. мо баъземон феъли бад дорем ки дар куҷое ки кор бидроем, новобаста аю маош ки чанд сум мегирем намегирем, бояд ҳаёҷа дуздӣ кунем, як кори бераҳа кунем. леви меган ку анам хеле бояд ки шабаш дошта бошем. ҳамаи корш бародаро сделнияй. чанде ки кор кардем, ҳамон қадар ойликат хуб мешава. ойликатат гаранти метавам, бира бародар кор ку. кори хубай. фақат мо мерем, як ҳафтада ёд мегирем, ду ҳафтада ёд мегирем, нея. одаме ки айёдаи кор меброя. номеро болои экранда занг мезанед. кор дар шаҳри Душанбе мерен, ай наздик мебинед. шунидан кай бувад монанди дидан. баъд оли бисёрш менависа ки ӯ кори соз боша, ба мо намераса. кори созай. одами соз ёфтан дар кор. ҳамин 100 бор мегем, илтимос хоҳиш мекунем. ҳар як сухане ки шумо зери комментария менависед, таъсири худша мерасона. худат рафтанӣ нестӣ, ба як бародарита равон кӯ ки ҳамин корро айёдаш меброя. равон кӯ, шояд ту сабаб шавӣ ҳамун ҷой соҳиби ҷои кор шава. баъземон ай бахелимона ҳамуна ба медонем ки фалони ай дасташ ҳамин кор меяд, равониш намекунем ки яке ӯ рафта соҳиби ҷои кор мешава. кора гарантитон метавам ки ойлики хубай. баъзе дар Россия ҳамин пула намегирен. ба он шарти гуфтаистам ки кор кунед. ҳамун коре ки дар Россия мекунед, ай соати 6 то 6 бегоҳ, агар дар ҳаминҷа кор кунед, ай уҷа да пули хуб мегирем бародаро. ишта ман гарантитон метавам. разнарабочи не. уҷа ман барам бишакам, мебридагӣ, мечаспондагӣ, шукоф мекардагӣ, ҳамин хел аппаратҳои анами мебелни сехта касе ки кор кардагиай, бемалол касе ки кор карданиай, зиёда аз 15 нафар одам дар корай. ҷои кор созай, ҳамаш гаранти қатъӣ бародаро. бемалол номерои болои экранда занг бизанед, бирен кораи бача кора бигирен, кор кунед. баъд менависанд ки кори соз боша, худат намерай. охи алҳамдулилло кори ман 100%. ништия кор кардаистам, шукронаи худо. ин барои ҳастае ки бачаҳои бекор ҳастанд, бачаҳое ҳастанд ки айёдаи ҳамин кор мебуранд, ҷои кор надоранд, ё ҷои коршон ҳастай, шароити хуб надора. ина марҳамат, шароитшам хубай, маошам хубай, ҳамаш 100% бародаро. иншоалло танқисӣ намекашед. ай аппарат, ай ҳамаш 100%. бемалол бирен кор кунем бародаро.